муҳофизатгарон Саид Мухтор Азимов, рақами 6, рақами 8 Нозимҷон Абдураҳмон Нозимов, рақами 11 Шодиҷон Муродов, рақами 23 Темур Маҳмад Муродов. Ҳар ду онҳо дар бозии гузашта аз курсии бозгарини эҳтиётӣ ба майдон баромада буданд. Фурсати навбатӣ ва боз як зарба, аммо ин дафъа низ баланду ноаниқ. партофти бисёр ҳам мусоиди туп ба дохили ҷаримагоҳ зарба иҷро мешавад. Ҳайдар ҳам ду зарба ва инак гол бинандагони гиромӣ. Ҳарчанд зарбаи аввалро дарвозабон Абраҳам Одонкор баргардонид, вале баъд аз он чӣ тавре мо дидем футболбозони дастаи ҳосилот тавонистанд ки гол зананд. Муҳаммадалӣ Азизбоев ба задани гол муваффақ мешавад дар бозии имрӯза. ва чӣ тавре мебинем гурӯҳи бисёр калони мухлисони дастаи ҳосилоти Фархор ҳам ба варзишгоҳ ташриф оварданд ва хело фаъолона мухлисӣ карда истоданд аз дастаи ҳосилот. ва бубинед ки чӣ гуна фурсати хуб пайдо мешавад. Лек зарбаро ба таври зарурӣ боз ҳам футболбози дастаи Кӯктош боз ҳам дар назди туб ин футболбоз партофти дуюмбораи ӯро мебинем. Имконият ва дарвозабон ин вазъиятро бармегардонад. имконияти навбатӣ барои идома додани ҳамла. Мусаси Фарук шонси бисёр хуберо пайдо мекунад. Тӯбро қабул кард. Ин легионер ва зарбаи ӯ боиси голи дуюм шуда истодааст. Ба маркази майдон ишора мекунад довари марказ Амирҷон Хоркашев ва хело амолӣ як аксулҳуҷуми сараи дигар бо иштироки футболбозони дастаи ҳосилот ва чӣ тавре мебинем дар дақиқаи 38 ҳисоб 0-2 мешавад. Мусиси Фарук махсусан дар ҷоми лига онҳо дар гурӯҳе ки буданд зинаи 4-ро ишғол карданд. Инҷо имконияти навбатӣ зарба ва гол. Ҳисоб бинандагони гидомӣ 0-3 мешавад ва Шодиҷон Муродов хело ҳамолӣ аз имконияти худ истифода мебараду ҳисобро ба ин тартиб ба шакли бузург медарорад. инам шодию хурсандии мухлисони дастаи ҳосилоти Фархор аст ки имрӯз барои тамошои бозӣ масофаи тӯлониро тай карданд, ба ноҳияи рӯдакӣ омаданд ва аз наздик мухлисони дастаи ҳосилот воқеан ҳам шоҳиди бозии бисёр зебову ҷолиби дастаи худ шуда истоданд. Далер Шомуродов дар назди тӯб. зарбаи ӯ ва бениҳоят баланду ноаниқ. Бо ҳамин бинандагони гиромӣ бозии даври дуюми Лигаи олии футболи Тоҷикистон ки нахустин рақобат бо иштироки дастаҳои ҳосилот ва Кӯктош дар Лигаи олӣ буд хотима ёфт.